салом дӯстони азиз, мо мехоҳем бо шумо имрӯз ан ҳамин хел як чакчаки бомазза ва камхарҷро тайёр кунем. Барои тайёр кардани чакчак ба мо лозим аст 3 дона тухм, сукушонка варёнка, камакак намак ва об. Дар аввал мо тухмҳоро гирифта каме намак мепошем ва якҷоя мекунем. дӯстони азиз, миннатдорам ки моро ҳамроҳӣ мекунед, лайк мемонед, коммент менависед. касе ба канали мо нав омадай, хуш омадай. ҳатман дастгирӣ кунед. баъдан ордро меандозем ва зувола тайёр мекунем. зувола ки тайёр шуд, дар пакет мемонем. ба муддати 10 дақиқа. баъдан гирифта тунук мекунем. ва бо ҳамин шакл мебурем. мо дар ин ҷо аллакай равғанро гарм кардем ва меандозему бирён мекунем. Набояд бояд ана ҳамин хел сурх шавад. Мебардорем ва дар ин ҷо мо хостем ана ҳамин хел оро диҳем. Метавонед ҳамин хел қандоб ёки сукушонка ёки асал бо асал якҷоя кунед. Мо дар ин ҷо сукушонка варёнка истифода бурдем ва кунҷут. ҳатман тайёр кунед, хеле бомазза, камхарҷ аст. аз болояш кунҷут мепошем. ан ҳамин хел тайёр. Ба ҳама эштиёи таом хайр, дӯстони азиз.